Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Ба мегем, ки фалонӣ фалон ҷода мора кишт, фалонӣ фалон ҷода мора ғам дод. Мо худмон сари худмона хӯрдестем. Оқи падаро, охи мушт мушт бар падарат наълат, шапалоқ. Охи на корча қатӣ ҳару корера мо да худмон раво мебинем, дили душман месӯза, раҳми душман меояд. 15-сола бачааке, ки чандкарата чемпиони республика, ҳатто чемпиони ҷаҳон, як шербачара, як Рустама, як Суҳроба айдаст додем. Сафиқа кунтиё сари шербачаҳои дастойнира хӯрдам. Софиқа номард мондагиай, тамом, дига ягон шербача намонде, бас бидагист, ба номи Аллоҳ. 15-сола кӯдаке мо Қобилҷон гуфта гаштем, дар даруни худмон чӣ гапҳо рафтеста? Наузу биллаҳ. Бо бифаҳме, бирои як кунтӣ ҳами кора кардагиай, як кунти кӯдак инами кора кардагиай. Чораша бинен, ба аҳли байтиш, ба авлоду аҷдодиш чораша бинен. Рости гап, навори ҳамин додарам ман ҳам дидим, бароварди ҳамин баъзеҳо. Аллоҳ шоҳидаи худ, ман хеле нороҳат ҳис кардастам. Аллоҳ хонаи охиратша обод бигардона, оилааш дар сабри ҷамил бита. На ки ҳамин баъзе поколение ҳои ёше, ки охи ҳамин мехезен, як коро мекунем, бо худтона типа мардак метарошен. Як гапае, ки охи мардаки дастойни бародари мусалмони худша теғ намезана. О мардаки дастойни фарзанди падари як каси дигара ҷонша намегирад охи. О ман бидонам, шумо ягон хеле гарениен, ягон чизе, охи ҳамин ранги мо, ранги дигаро та гуфтиам гапҳо ташталканда та чизи дига, бо ҳам ба худтона, ба падару модари худтона проблемаи зиёдӣ мехарем. Бураҷа, чо сумката гирифта иҷа биё? Ман намефаҳмам, Фри Файраю, Пабҷияю, чияй. Мара гӯш ки, ҳами любой игроман устал мешкананд, треза мешкананд, бой метан, хичона мекишанд, хичона дор мекашанд, медонанд, ҳамаи ҳами дар психикаи ту зарар дорад. Пабҷияй, Контер-Страйк, ҳамаи чӣ фарқ надорад, ҳама ҳамаш я эм дошт, кам тарик мекардӣ, тамом. Ҳозир я барбар Фри Файраю, Пабҷия нака бозӣ. А ин ҳамиҷа мерай, ту ислом мешавӣ. Умуман телефон дорӣ? Телефонро дар сарат майда мекунӣ. Мерай, ҳама игра ҳота удалить мекунӣ. Фақат мехонӣ, машқ мекунӣ. Фаҳмидӣ? Анаму ататай, очатай касе ҳастай, мерай, ҳозир мегӯӣ: «Та оча, ма бас кардам ҳамин чиза». Аму телефонро ма дар сари ту майда мекунам. Фаҳмидӣ? Ҳамара дахл дорам, накунем бозӣ Пабҷи мабҷи. Бешӯхӣ, психикара то тамом вайрон мекунанд, ҳамин корчазанӣ ҳамаш ин ҳамин Контер-Страйка, Пабҷию дигаву дига шай. Хиёл мекунен осонай, мезананд, баъд як вақт мебини, як бечора ноболиға киштан, очаюш дар уҷа шави дроз хун мехӯра, ту дар уҷа страдать мекунӣ, бо очаи та пишти ти паразит страдать мекунад, то та уҷа биромаданад. Оё та уҷа саломат бибро ё наброй? На қапам ягонта Сони, Пабҷи, Фри Файр, туда-сюда и аймо нест. Машқ бихон, ҳунар ёд бигӣ, тамом. О намедонам. Солдат медонад, гуфтагим як шадан ҳамун дорани Сони ё компютер ё дар ҳамҷо қабидум ба нигаҳ. Айни хонданай, ҷавонӣ тез мегзарад, бовар ки, ҷавонӣ ганда тез мегзарад. Ин ҳами як возраст и ҳастае, ки хита бояд қомата рост кунӣ. Нарафт Пабҷи бозӣ накард, метавонист бирава Пабҷи бозӣ кунад. Нарафт, ягон ҷо хулиганӣ накард, ки ҳамаи боёш нокаут ай, рубка мекунад, кайф мекунӣ. Метавонист бирава як кор кунад. Барои шумо ҳам бояд пример шавад.